ширкати дорувории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё барои зиёд кардани риш ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ба шумо тавсия медиҳад ки ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. доставка ба ҳама шаҳрҳои федератсияи россия ва берун аз россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. аз номи юристи ҷей муроҷиат кун, скидкат мекунанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали Юристи Ҷей. чхеле ки шумо медонед мо як барномаи нав пешкаши шумо гардонда истодаем. айни ҳол бо номи баҳс. мо дар ин барнома яке аз проблемаҳоро муҳокима мекунем ва роҳи ҳалша дар охири барнома ба шумо мефаҳмонем. ва ногуфта намонад ки ин барномаи баҳсе ки мо пешкаши шумо мегардонем ин сохта аст. ҳақиқат ана ҳамин чизҳое ки шумо дар инҷа мебинед, ҳамин нафарое ки мебинед ё ҳамчун нақшофар дар ҳамин нақш бозӣ мекунанд ва ҳақиқат танҳо дар охири барнома дида мешавад ки аз назари қонун ана ҳамин проблемаҳои ҳамё ё ки ҳуқуқ вайронкуниёшон чӣ намуд ҷавобгарӣ доранд. ба ҳамин хотир бародарони азиз ин чиза дуруст бифаҳмед. ба хотири ин мо пешкаш мекунем ҳамин барномаро ки яке аз проблемаҳоро мегирем, муҳокима мекунем ва роҳи ҳалша ба шумо мегем, чунки дар имрӯзҳо бисёртар ҳамин проблемаҳо дида мешавад. имрӯза барномаи баҳси мо дар мавзӯи ронандае барои мошинша дар каси дигар додан меравад. яъне ки инаи бародар мо ронанда и духтарак ҳамун духтараке ки ҳуҷҷати ронандагӣ надора, мошини ира гирифта ҳай кадагиай ва инаи бародар акай духтара, инаи бародари дигари рафиқи ронандае. инак сухана месупорем ба иштирокчиҳои барнома. ин бародар кор и хел шид. ҳамун соати тақрибан 11 шав моро ҳамин рафиқ мон, ҳамин духтар рафиқи моай бо ягон кас ягон фикр накуна телефон кард ки мақсад ман дар раҳ мондам, акам телефона навардоштеста, илтимос биё ҳамин мара то хонамон навар ки мақсад имконияти рафтан нест. мо гуфтем майл, рафтем ба сар шабад ҳамин дара байни суҳбат мон гуфта ки ҳамин мақсад я бор мошина ҳай кунам ки мақсад практикават кунам туда суда моро анихай фикр нокарда мошина додем мошина. та медонисте ки ҳуҷҷати ронандагӣ дора ё ки не? дема пурсидамуш гуфт дорам. баъд гаиё шуморо чӣ хел дастгирӣ кард? баъд ҳамун вақти паворот да ки ҳамҷа кормандони гаӣ истодагӣ буданд моро манъ карданд. аз ин ҳуҷҷати ронандагӣ талаб карданд ки ҳуҷҷат надошт. баъд моро ҷарима карданд, протокол карданд, мошинмона маҳкам карданд. аба шумо ҳозир ба чӣ мақсад омадед? ҷаримаро ҳард спориданӣ ҳастен ё чӣ кор кардед? ман мегӯм ки ҳамин ҷаримаро мақсад ҳар кай хид чабуспора ки мара зур яъне ки ту проблемаи хита ҳал куниву и духтар проблемаи хид чамче. боз инаи бародари духтар қатъи суҳбати телефонӣ гузарондай дар мавриди ҳамин пардохт кардани ҷарима ки и гуфтаи мо намеспорем ягон ҳамин ҷаримаро. дар ин мавзӯъ чӣ гуфтаниян шумо? ҳар як нафаре ки дар федератсияи россия шаҳри москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. ин духтури дандон бародари тоҷикай. айном юристи ҷей муроҷиат кун, скидкат мекунад. ман ягон сумпум наметавонам. ёдам ту чӣ ба хоҳари ту соати 11 да берун гаштеста мо ёрдам дода овардем додем телефонои ту киштагӣ ёрдам штей ман ёрдамш намедодам. кадом одамгарӣ тамия ёрдамш додӣ ҳазор раҳмат сума худат. шумо ягон муносибат дорен? чӣ хели ягон муносибат мо просто рафиқем. чӣ хели дӯст барои дӯсти ҳақиқиш барои бачара кора намекунад. чӣ хел ҷо мешнохтӣ тира ҷо мешносӣ? чӣ хели рафиқтай ки ман намешносам ира? ту чӣ ба ҳамун рафиқҳои хоҳари хита хайна намешноси? биё айсиш сар куне. ту чӣ ба ҳамун хоҳари ту соати 11 шаб да чӣ мекунам? ман ҳамин гапа да чӣ проблемае? мефураш мегардам. ту да чӣ проблема? мефураш мегардам. анам бароям қасума бигисиз ки да мошини ту қабиданаш. да мошини ту қабиданаш. таваллуди чанда? кори ту чӣ таваллуди савол таваллуди чанда?
ин таваллудаш 93 ба фикрама чанда? ва ин духтарак ноболиғай бо чхеле чанд сола айтмайда ин ноболиғай Тавод яъне ту дар 17 солаи ту дар 17 сола ҳозир гирифта мошини хита додагӣ ва ин Ё, ҳуҷҷати дар ронандагӣ хайр, надора ту чанд сола? ин кӯдака ин кӯдака Чиба ховари ты беоли мара гӯшка вағаз накаисида чиба ты ховар тара намегирӣ ки соати 11 шаб даким куҷо гаштеса бечора да чӣ мондай раҳпулӣ надора мо ёрдам дода ура ба пеши ты гуфтем биёремш мо бо ягон дил нияти бад не намега соат 11 шаб буд ё ки не نه соат чанд буд چند بسا؟ ту хаб кӯ ту ки 8 رفیقی نمیام گفت хаб кӯ оли гап нарасида туда оли бегап. оли ту хаб кӯ айтичка гап напурсидеса Та ҳамаро газаран и озӣ. кие ту игнагорё и تو иҷа ия игнагур ты иҷа чико ма кай ми чи бародари хели ман бародар бародар та хаб кӯ оли вақти гап заниш неста وقتی گام میزنی باید ای بابا чи бай бабдон ки мо туда ёрдам доде ёрдам кадем ёрдам тани ёрдам, 14 ису сомони гӯшка. мара ҷарима кадем Ису ҳамин гӯшка. ёрдам Иса гӯшка ҳамун ховари тира мо ҳамунҷа намиовардем ягон кори мара дига чиба ту мара мешӣ занг назадӣ زنتون زدم تلفن تا نبرد اوخی чанд бор занг задӣ یک دو بار як ду я чанд бор занг задӣ یا بار як ду бори занг назадӣ намешӣ яда бори дига ты диди чиба зангиш назадӣ уҷа Мара занг айбан зади, як мара соати занг дига зади, гузашт ки мара ман чиста омадам ира гирифтам бурдам додам орага ё маҳкам кадан чӣ кадан ту аяму чен занг назада будӣ ҳамида ягон ту даиш да проблема даиш нест охи ту мегӯй ки чиба ту мара Гӯш кӯ. занг назадӣ ту мара мегӯй ки мо ёрдам додем мо ёрдам ҳамия ки 14000 сомон мара ёрдам ҳамия ки ман хоҳари тира гуфтам биёрам дар хонаш бирасонам ки ягон проблемаи дига нашавад худа да соати 11 шав чиба телефон як зану будак надори занат намепурса ки кия да ним шав тра занг мезанад ту мехез пешивай мира ман дар берун будам ман қатъи ёр рафиқам рафтам ягон шиштанӣ будам мо яҷо ужин кесаб мақсади чия сум аст худа сис пис неста иҷада ма қатъи нами гап задам я минут ма қатъирам гап задам дар алоҳидагӣ ин мега ки мақсад ба аввалш ки хоҳари ман ноболиғай мега ту чӣ хеле ки ма қатъи суҳбат кардӣ дар алоҳидагӣ ва гуфтӣ ки ман мехоҳам ин чиз аз суд ришад кина чунки дар иҷа бо ҳастаи қонуни масъулияти падару модар яъне ки ин ноболиғай дар ҳамин қонун дохил мешавад барои шаб гаштани ӣ ту гуфтӣ ки бояд ваё ба ҷавобгарӣ кашида шаванд хоб иҷада агар ваё ба ҷавобгарӣ кашида шаванд мутобиқи моддаи 190 ба ҷавобгарӣ масъулияти падару модар кашида мешаванд лекин мақсади ту ҳамие ки мегӯй суми мара вастанавид кунанд намераса мара мошина мукана ино ба кала нагирифтесиянд ту агар ҳозир судам ариза бинависӣ ишам ба кала нагирифтеса и духтаракам мега ки ман намеспорам ина шумо бояд байни хитон забон меофтен гап мезаден маслиҳат мекардед ча ҳазор бор ман мужика занг задам гуфтам меодам ха ҳами хел чӣ шид ба ягон дил нияти бад набад илтимос биги ҳами чим чӣ питпит дора ки ина хоҳари ман ноболиғ буд тира проблема мешава ку ина проблема ту да ҳозир проблема мешава ки чӣ ба ту хоҳарта соати ноболиға магазин дад Hey, na u tankуча, магазин танкуча да хонаи мо чӣ мегӯӣ пишти таnkуча да хонаи шумо нест ана он ҷое ки сипориш кардӣ пишти магазин пишти ҳанамо магазин да хонаи мо ба чиба ма фантра уст чӣ олибе ма ки ҷо медонам ки ту ҳами кӯдака фреб накарда бошӣ ира як саволи дига ту ира занг зади ияй хонашон биромад ё ки и худаш магазин имара занг зад гуфт ман мақсад дар чӣ мондам раҳпулӣ надорам акам трубкара навардоштест не иҷа ҳоз як савол меояд ба инами ҳаматон ки и гуфтестай хоҳари ман магазин биромад ту дига чӣ гуфтестай ҳамат ҳар фикр гуфтести не ки савол ина ҳаматонда ки вақте ки магазин бубироя хонаи шумо дар пеши магазин бошад и барои чира занг мезана ки биё мара бибар майда занг задагӣ нестам ча хеле занг задагӣ нести ма уҷа шоҳид доштем ма занг не я дурӯғ мегам ма занг задагӣ нестам ма уҷа қай рафиқом шиштагӣ баланд гап занг зеставад матра баланд гап назад ҳайвон ира би ина прапушини бия бор ку ина номрои таями не ёдаме ёдам иҷада бо як чизи дига значит ба миён меояд ки ин ягон номери ба ҷоакӣ дора
агар ҳозир Агар исбот Не, кунем не. исбот кунем ки и дар ҳақиқат занг задагӣ буд ҳоз нами мегафон мерем ози мегафон мерем ҳамунҷа детализатсияи занга нишонат мета овозша мешнави боуҷа бра бугу ки овози хоҳари ман нест та аввал пирсами хоҳар та қатӣ ки гап мезана қатӣ дугоноша як бор бифаҳм киям баъд چیکار داری با خواهر ما چیکار داری خب خواهر طرف بگی خواهر طرف خواهرم دادستم خب که تو خواهر طرف بگی انتری پرابلم نشد باز این نگلا تهمت دارد کیره تهمت دارد این همی تو تهمت نگاه که تو سیلی ما زوری کده سیما اگه تو چی؟ همین فریب نکده وشی و جنگ اوخی نکده پرسشه آدم پرس ای دگوناش پرس ҳами духтарак мепурсем اکا ممکن که угрожатش تو کده ҳамчун бародараш Хеле як угрожат, бор дига одам, бипурс одам, як чиз бори душа. дига пеша ин бигзар мумкин яй сабаби тарсиданаш дати хеле гуфта боша ё ира иҷа ҳар кор шиданаш мумкин аст خب نه که گاب زد زنگش زدی ترا گفتستم زنگش زدی ҳо چی با تو زنگ زدی کیه یو просто шиноса ягон چی خیلی شناسته من هم شناسمش значит ё ягон муносибат надоранд ту Не. киҷо рафтӣ ки занг задӣ хонаи дугонам рафтам баъд шумо да занг задам набардоштем ба ё да занг задам بعد خونه دیگه نمیشید بستی که تو окей برداشتن шам меши مرا ҷанг мекардем قطعی او رفتن در جنگ نمیکردم کیه یو اگه جا مشناسیش تو چقدر پروستا شناسته من هم مشناسم چی با مرا نمیگفتی شناسته تیره اگه جا مشناسی چه پرس خودش خب کدسته کودک که میترسه تو گپ زد تو ай киҷо амира мешиноси рост мегаи бародарам та ай киҷо чихе шинос шидагӣ намегӯй дӯстай чихе шинос шидагӣ ин қатъи амир мо ай тарафи донишгоҳ дар мактабот тренинг мегзарондем ҳамунҷа через я духтари дига мо шинос шидем мақсад ҳамун ҳамкурси ман чердамёда тренинг мегзаронд баъд ҳамун саволу ҷавоб қатъи шинос шидем با چی مقصد شناسیدین ба ягон мақсади қатъи ман шинос шид ман қатъи не تو قطعی به شناسیدی дурӯғ мегӯям барои ки بس یا بور بس یا مردک پیر یا مردک پیر قطعی یا کودک تو شناسایی ҳамунҷа смсора би савол медод ман саволошда ҷавоб мақсад барои корои дарсӣ шумо барои корои дарсӣ ягон муносибати дига дар байни ягон шумо набуд муносибати дига бато ақл надоре. чикор мекунам تو یا مردک کلان وقتی همی زنگ زد عقل نداری بگوی که برا کتا زنگ بزد در این نمیشه مرا زنگ ман نزد гуфтам шаката чи ба занг мезанӣ мегӯяд ки телефонома навардоштаестай дар ҷои кайф кестай ам кайф накунарава биё хоҳарта нигоҳ кун خیلی که تو چی یادم را تهمت کرده одаме ватра мегӯям ҳамҷа запис ҳастай запис май хеле гуфтагӣ нестам ту биё да каза дагон ту одаме ту преш чем на инҷо ома ҳайҳуй кардан ту бифаҳм ки дагонаш кияира пеши ки рафтагиай дугонама мешноса дугонаира ҳама мешноса ҳама хеле ҳама мешноса ин ҳами ҳама хел мешносим дугонаша кияй дугонам ан дугонаша киядасае ки мемониш ки қайнамтари дугоно гап зана соати 11 шавда нами духтаи хона мебирояд تو چی به ساعت 11 شب ва ки преш чем да инҷа гнат соати ҳашт бо иши 11 гуфтест تی 8 میگه تی 11 میگی تی бинун ҳамунҷа одаме намиҷа 20 соат چی чанда باید تلفنت مرا فریب کردستی آدم. چی نشانم دادستی از تو ина 20 соати чанда занг зададестай кир киҷо доказат мекуна ки ин ма будам ё дугонам запис ҳаст ё одам ози мегафон ози мегафон бира мегафон ку ябор нишон де бихер рафтем бихер مقصد چیه мақсад ки мада фарқ надора ки хоҳарта чӣ ба буромад барои чӣ буромад мақсади ту ки сум бита сума суми худша худаш бита суми марад ягон не сумат на дар иҷа як гапе ки агар ки то и ҷаримаи худша пардохт накуна ё агар ирам тани и пардохт куна то ҷаримаи и маҳкам нашава мошини ира ҷавоб наметиҳанд и ба ҳамин хотир гуфтесае ки и суми худша битиҳав ман суми худман қилда ибрат шава кори дига дофи дига ягон гудакта мошината сум пум нест да ҳамин қилдани ибрат шава хоҳарша нигоҳ куна ки соати 11 шаб берун تو набуд دا فرق 11 چی شب خواری من قط خوار مدل ندا خونه گام میزنم لیکن تو دا سوم پوم نیست ماشین تو دادی чикор кунем ҳамин ҳолатда کی نگوره همینجا دا ё дасткашӣ кардесиян саркашӣ кардесиян тибқи қонун ба саркашӣ ё ҷавоб надора мутобиқи моддаи 336 китоби гаӣ омадагиай дар ҳолате ки и ҳуҷҷати ронандагӣ надора ва ту дидаву дониста мақсад метии мошина ки ҳай куна
ва тимболе ки ин ноболиғай та барои ноболиғиш ира гуфтае ки мақсад пускаи суд ришад кина дар иҷа ёра агар суд ҷарима кина мумкин максимум 300 сомон ҷаримаша мумкина мутобиқи моддаи 190 масъулияти падару модар. лекин дар ҳолате ки иё саркашӣ кардесиян и ҷаримара бояд ты худат пардохт кунӣ ва дар ҳолате ки ты ҷаримарам пардохт мекунӣ пурра ба ҳарда 14 мазурӣ таъин шидагия ба фикрам ҳамин хекадагиана 29000 сомон ҷаримаи 29000 пардохт мекунӣ ва боз 5 соли дигар аз ҳуқуқи ронандагӣ маҳрум мешавад. яъне ки 5 соли дигар ты худат шахсан низ мошин ҳай кардан наметавонӣ дигар. иёда проблема намешавад тибқи қонун ё саркашӣ кардесиян. агар камтар ба лаҳҷаи кӯчагӣ бигирем бародари азиз та дидаву дониста мақсад беақлӣ кардиву мошина дар ҳамӣ додӣ ки мошина биги ҳай Я мардаки калон ба ҳамин хотир намегира я кӯдакам ты бояд ҷаримаи давлата пардохт кунӣ 29000 сомонӣ ва правайтра аз кадом ноҳияе ки ҳастӣ ба ҳамун суди ноҳия равон мекунанд ва суд решения мебарораву 5 сол аз ҳуқуқи ронандагӣ маҳрумат мекунанд бародар. хайма дар гуноҳи худам иқрор шидам, қонуна риоя кардан дар кор. мақсад ки ами соз шид ки амира фаҳмидем ки ами беақлии мо дар дигарон я дарс шавад. амира барвақт ба калам мегирифтӣ намеши бехат ки ҳамин қадар ма там хоҳарта барвақт ра мегирифти. бародарои азиз ин чиза ки дар алоҳидагӣ хитон гап занен хатогии хита ту фаҳмидӣ ва тирам дониста бигир ки ин чизҳое ки мақсад соати 11 гуфтестай 12 гуфтестай ин чизҳо мутобиқи қонун низ ҷавобгарӣ доранд дар моддаи 190 масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд. яъне ки тибқи қонун барои шабона гаштани ин духтаракам бояд ҷарима карда шавад агар ки ба суд муроҷиат кунад. ин баяд ҷарима ҷонаш халос намешавад ҷарима адделна бо хонада адделна ҷарима мекунад ина ба ин кор кардагиш. тамошобинони азиз видеоро ҷамъбаст мекунем ҳамин буд мавзӯи имрӯзаи мо ва ногуфта намонад тамошобинони азиз ки ин саҳнаи мо сохта буд ва мо ҳар чизе ки дар охири навор ба шумо гуфтему фаҳмондем мутобиқи кодекс ва мутобиқи қонун ана ҳамин чиз ҳақиқат дорад ва дар рафти барнома ҳар чизе ки буд вай сохта буд дар асл ё акаву хоҳар нестанд ва ирам ронанда нестаю вай мақсад дар ҳамин нақш рафиқи ин нестай ё берун аз навор ҳамашон ҳамкорам бародарони азиз ба ҳамин хотир ин барномаҳои моро дуруст дарк кунен ба манфиати ҳар яки мову шумое ки хеле чизҳо бисёртар ба чашми мову шумо мерасад. дар канали юристи ҷей обуна шидана фаромӯш намекунем. худованд мову шуморо нигаҳбон бошад.